Салом алейкум. Мавзӯи дигари мо аз фанни биология ин сохти ҳуҷайраи растянӣ мебошад. Ҳамаи организмҳои зинда, аз он ҷумла растяниҳо аз ҳуҷайраҳо иборат аст. Онҳоро танҳо бо ёрии микроскоп дидан мумкин аст, вале баъзан ҳуҷайраҳое ҳастанд, ки онҳоро бо чашми оддӣ дидан мумкин аст. Масалан, ҳангоме ки мо лимон, афлесун онҳоро ҳуй мекунем, онҳоро бигирем гирд дар шакли гирд калон мавҷуданд. Инҳо ҳуҷайра мебошанд, аз ҳисоби оне ки ваколаи онҳо беҳад калон, беҳад бузург мешаванд. Ҳар як ҳуҷайра аз ҷузъҳои асосӣ иборат аст. Якум лифофа, яъне ҷилд, пӯст, мембрана, дуюм ситоплазма ва сеюм ядро, чорум вакола ва пластидаҳо. Яъне лифофа ё мембрана аз берун пӯшида аст. вазифааш муҳофизат кардан, шакл додан ва интихоб кардани моддаҳо, ки ба кадом модда ба дохили ҳуҷайра дохил шавад ва кадом модда ба дохили ҳуҷайра нашавад. Ситоплазма ин моеъи дохили ҳуҷайра мебошад, ки беранги ғализ ё часпак мебошад. Дар он тамоми органеллаҳои ҳуҷайра вуҷуд дошта, қариб ҳамаи равандҳои асосӣ дар дохили ситоплазма мегузарад. Ҳангоми сахт гарм кардан ситоплазма вайрон мешавад ва ҳуҷайра низ нобуд мешавад. Ядро ҳаста дар ситоплазма ҷойгир мебошад. Дар инҷо вазифаи асосии ҳаста ё ки ядро ин нигоҳ доштани маводи ирсӣ ва аз насл ба насл гузарондани он мебошад. Вакола ин ё ки шираи ҳуҷайра. Вакола яъне коки дохили ҳуҷайра мебошад, ки дар он шираи моеъи дохили ҳуҷайра ҳаст, ки дар он дигар моддаҳо ҳал шудааст. Пластидаҳо инҳо низ органеллаҳои дувмембранагӣ мебошанд. Дар бораи инҳо боз дар мавзӯъҳои оянда чуқуртар хушрӯ карда мефаҳмонем. Аз ҳисоби оне ки ҳозир мо мавзӯи синфи панҷро гузашта истодаем, мо дохили баъд пурратар намефаҳмонем. Инҷо расми сохти ҳуҷайраи растанӣ мебошад. Дар инҷо девораи растанӣ мебошад ва ин мембрана, яъне ин сабзак девора буд, инҷо мембрана, яъне ки лифофа ҷилди мембрана буд. Ана ин бошад, ана ин калонаш ядро, ана ин хурде ки дохилашда ҳаст, ин ядроча. Ана инҷо инаш вакола мебошад. Дар инҷо хлоропласт. Инҳо бошад аппарат Голҷи ё ки дастгоҳи Голҷи, инҳоаш митохондрия, инҳо лизосома, инҳо визикулаҳо, инҳо бошад ЭПС ё ки мегӯянд тури эндоплазматикӣ. Дар бораи сохти ҳуҷайра дар мавзӯъҳои оянда, яъне дар синфи 10 пурратар маълумот медиҳем. Дар инҷо пластидаҳо, намудҳои пластида омада шудааст. Дар инҷо аввалаш яъне хромопласт, ки рангҳои гуногун медиҳад. Вазифаи асосии хромопласт ранг додан ба ҳар қисматҳои растанӣ мебошад, ки масалан барои ҷалби ҳашарот, агар ки гул ранга бошад, барои ҷалби ҳашарот, агар ки мева ранг аст, аз ҳисоби доштани хромопластҳо, инҳо барои ҷалб кардани паҳнкунандагони тухм, масалан инсон низ ба онҳо дохил шуда метавонад, ё ки паррандаҳо.
ки он меваро мехӯранд ва тухмашонро ба ягон ҷое мепартояд. Бо ин тарз онҳо растениҳоро паҳн мекунанд. Дар ин ҷо дуюмаш хлоропласт мебошад, ки яъне асоси барои фотосинтез мебошад. Фотосинтез дар мавзӯъҳои оянда пурратар маълумот медиҳем. Дар ин ҷо лейкопласт мебошад. Вазифаи лейкопластҳо беранг мебошад. Асосан вазифаи асосии онҳо захира кардани моддаҳо. Вазифаи хлоропласт яъне ранги сабзуда вазифаи асосияшон ана фотосинтез мебошад. хромопластҳо рангҳои гуногун дошта вазифаи асосияшон ҷалб кардани ҳашарот ё ин ки паҳнкунандагони тухм. Шаклҳои ҳуҷайраҳо. Фарқ дар андоза. Бузурги андозаи ҳуҷайраҳо хеле гуногун аст, аммо баъзе ҳуҷайраҳо чунон калонанд, ки бо чашми оддӣ дида мешаванд. Ҳуҷайраҳои ширадори ситрусӣ, лиму, афлосун бо дарозии то 5 мм ва бараш 2-3 мм. Ҳуҷайраҳои паренхимӣ, сер, оби меваҳо, тарбуз, харбуза, помидор, себ ҳаҷман калон буда бо пурбини оддӣ низ дида мешавад. Баъзе ҳуҷайраҳо дар шакли нах баромада дарозии хеле калон доранд, яъне прозенхими нахи нахи зағирпоя канаб то 20 мм, нахи лифи газӣ баъзан то 80 мм. Муякҳои чигити пахта аз як ҳуҷайра иборат аст. Дарозии то 23-31 см. Шаклҳо яъне хулосаи шаклҳои растениҳо гуногун мешаванд. Ҳар як ҳуҷайра 3 ченак дарозӣ, бар ва баландӣ доранд. Биёед дар ин ҷо мегузарем. Шаклҳои ҳуҷайраи растениҳо, ҳамаи узвҳои растанӣ, аз он ҷумла растениҳо низ аз ҳуҷайраҳо иборат аст, аммо онҳо аз рӯи шакл, сохт ва андоза аз ҳамдигар фарқ мекунанд. Масалан, мо дар ин ҷо ду хел аз рӯи шакл ду намуд ҷудо мешавад. Якм паренхимӣ, дуюм прозенхимӣ. Яъне паренхимӣ гуфта кадом растениҳо, яъне кадом ҳуҷайраҳоро мегӯянд? Ҳуҷайраҳое, ки баландӣ ва бараш аз якдигар қариб ки фарқ намекунанд, инҳоро ҳуҷайраҳои паренхимӣ меноманд. Агар баландӣ дароз бошад ва яъне аз назар ба бар якчанд маротиба дароз бошад, онҳоро прозенхимӣ меноманд. Масалан, нахҳои пахта, канаб ва дигарҳо. Ин буд мавзӯи дар бораи сохти ҳуҷайраи яъне растениҳо. Саволҳое бошад дар комментарий ёки дар дигар қисматҳо моед, ҳатман ба ҳар як саволҳо иншоаллоҳ ҷавоб медиҳем.